дуруд ба шумо дӯстони гиромӣ. Дар майдонҳои футболи шаҳри Гулистони вилояти Суғд даври дуюми мусобиқаи футболбозон барои ҷоми Лигаи футболи Тоҷикистон ба анҷом расид. Дар ин давр дастаи Истаравшани Истаравшан натиҷаи аз ҳама калонро ба даст овард ва ба дарвозаи дастаи Гулистон 8 тӯб зад. онҳо дар муқобили дастаи Гулистони Лигаи якум ба задани 8 тӯб шарафёб гардиданд ва бозигари нави клуби Истаравшан Амирҷон Сафаров муяссар шуд ки 4 голро ба номи худ сабт кунад. ин бозӣ дар гурӯҳи Б гузаронида шуд. Мбеке дуедони кинав ба ҳайати дастаи Истаравшан пайваст ҳисобро боз кард ва боз як голи дигарро зада дубли худро ба қайд гирифт. Дар ин гурӯҳ дастаи Равшани Кӯлоб ба дарвозаи дастаи ҷавони Истиқлол 5 тӯб ворид кард. Коврони Мирзохон, Росмандиёр, Шодиҷон Муродов, Маҳмуд Шафиев ва Абдулхалил Боронов ин тӯбҳоро муаллифӣ карданд. дар гурӯҳи А дастаи Эсхата мунтахаби ҷавони Тоҷикисtonро бо нишондоҳи 2-1 шикаст дод. Дилшод Бозоров, капитани собиқи Хуҷанд, ки ҳунарнамояшро дар ҳайати Эсхата идома медиҳад, аввалин голашро дар ҳайати ин даста ба нишон расонид. дар ин гурӯҳ дастаи Файзкан ва Регритадаз натиҷаи мусовии 1-1-ро бар ҷой гузоштанд. Фаридун Давлатов ва Ҷозеф Феумба голҳоро ба номи худ муҳр заданд. дар гурӯҳи В дастаи Хатлон бар Хуҷанд пирӯзӣ ба даст овард. футболбозони шаҳри Бохтар тавассути 2 голи Тоҳир Тавойзода ва 1 голи Нуриддин Ҳамроқулов Хуҷандро дар ғафлат гузоштанд. аз дастаи Хуҷанд ягона тӯбро Далер Ёдгоров ба ҳадаф расонид. тавре дӯстони гиромӣ огоҳ шудед, дар ин вохӯрӣ боз як бозигари нави дастаи Истаравшан, ки собиқан дар ин даста бозӣ карда буд, бо номи Мбеке Дуедони ё худ Сиёбатчу пайдо шуд ва дар як вохӯрӣ 2 голро ҳам ба самар расонид. ӯ кист шинос мешавем. ин бозингар соли 2019 дар ҳайати дастаи Истаравшан пайдо шуду аз 9 бозӣ ба дарвозаи ҳарифон 2 гол зад. 688 дақиқа дар майдон бозӣ намуд. Истаравшан мавсими соли 2020-ро низ бо ин бозингар дар ҳайаташ шурӯъ кард. ӯ дар марҳалаи якум 9 вохӯрӣ дар ҳайати Истаравшан гузаронида бе ягон гол задан, баъди марҳалаи дуввум ба ҳайати дастаи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ пайваст. Мбеке дар 7 вохӯрӣ бо футболбозони Кӯктош роҳи задани голҳои худро пайдо кард ва ба дарвозаи ҳарифон 6 тӯб ворид намуд. дар мавсими соли 2021 мо ӯро дар ягон ҳайати дастаҳои Лигаи олӣ пайдо накардем. ҳоло бошад боз ба Истаравшан пайваста аст ва худро бо ҷилои нав нишон медиҳад. капитани собиқи Хуҷанди Хуҷанд Дилшод Бозоров дар ҳайати дастаи Эсхата пайдо шуд ва мусаллам аст, ки дар ин даста бозӣ мекунад ва аввалин тӯбашро ҳам дар радифи бозиҳои ҷоми Лигаи миллии футбол ба самар расонид. Дилшод Бозоровро мо дар 4 мавсими охири футболи Тоҷикистон дар ҳайати дастаи Хуҷанди Хуҷанд медидем. ин бозингар соли гузашта бо 12 голи задааш ба қатори нишонзанҳои беҳтарини лига шомил шуд ва дар 25 бозии дастаи Хуҷанд ба майдон омад. аммо сармураббии даста Рустам Хоҷаев ӯро аз курсии эҳтиётӣ 4 маротиба ба майдон дароварда 12 маротибаи дигар иваз кардааст. Дилшод дар маҷмӯъ 1993 дақиқа майдондорӣ карду 4 маротиба бозигари беҳтарин эълон шуд. Дилшод як мавсим пеш дар 18 бозӣ 8 гол зад ва дар 3 бозӣ беҳтарин шуморида шуд. соли 2019 муаллифи 5 гол гардида, дар мавсими соли 2018 ягон тӯб назадааст. он сол ӯ 14 вохӯрӣ гузарониду соли 2019 18. имсол Эсхата аз ин бозигари таҷрибадор манфиати бештаре хоҳад дид. инро мо бо шумо дар якҷоягӣ интизор мешавем. дар доираи бозиҳои 8-1 Лигаи Чемпионҳои Аврупо имрӯз дастаи Манчестер Юнайтед дар Олд Траффорд бо Атлетико Қува меозмояд. дар ҳайати он яқин аст, ки яке аз беҳтарин футболбозони сайёра Криштиану Роналду ба майдон меояд ва бо бозии зебояш хотири моро шод мегаронад. аммо ман мехостам дар бораи як суоле, ки рӯзноманигори англис бо номи Пирс ба ӯ додааст ба шумо бигӯям. ӯ гуфтааст, ки баъд аз марг дар рӯи санди қабри ту чӣ навишта хоҳад шуд? Криштиано ҷавоб додааст, ки рақами 1, 7 не, танҳо рақами 1. чаро чунин аст? зеро ӯ дар ҳақиқат бозигаре ҳаст, ки арзандаи рақами 1 аст ва аз дигарон афзалият дорад. Криштиану Роналдо дар бозии даври 29-уми Премер-лиги Англия бо Тоттенҳем Ҳотспур хетрик карда рекорди ҷаҳониро дигар намуд. ҳоло Роналду дар сатҳи клуб ва дар тими миллӣ ба дарвозаи ҳарифон 807 гол задааст ва аз ӯ пеш Битсан ном бозингари
австриягиву чехословакӣ 100 сол пеш дар лигаи касбию шаҳрӣ ва боҷиҳои байналмилалӣ ба дарвозаи ҳарифон 805 гол зада буд. Криштиану Роналдо дар бораи хетрики худ дар бозии даври 29 премер лигаи Англия бо Тоттенҳем Ҳотспур чунин гуфтааст: баъди баргаштанам ба Олд Траффорд хеле хурсандам, ки аввалин хетрикамро ба самар расонидам. ҳеҷ чиз ба эҳсоси бозгашт ба майдон ва кӯмак кардан ба даста дар иҷрои ҳадафҳо намерасад. мо бори дигар исбот кардем, ки дар сурати минат кардан ва муттаҳид шудан дар ҳар лаҳза ҳар як дастаро мағлуб карда метавонем. ёдовар мешавем, ки Роналдо тобистони соли 2021 аз Ювентус ба маблағи 15 миллион евро ба Манчестер Юнайтед баргашт. дар мавсими имсола ҳамлагар дар 24 бозии премер лиги Англия ширкат карда 12 гол задааст ва 3 паси голӣ додааст. дӯстони гиромӣ, ин хабарҳое буданд, ки мо мехостем ба самъи шумо расонем. боқӣ сеҳатмандию пирӯзии шумо орзуи мост. хайр то бозидид.